ва баъдан бисёри бародаро савол метаванд ки чӣ гуна дуюм бор ё ки сеюм бор барои кори мавсимӣ ба Великобритания бираванд, аммо бисёр вақт шаҳрвандонро қабул намекунанд дар фермаҳо аз сабабе ки шояд кам кор кардаги ҳастанд ё ки аз сабабе ки боз ҳукумати Великобритания бо дигар давлатҳо ҳамкорӣ дорад ва барои қувваи кориша зиёд кардан аз дигар давлатҳо барои кори мавсимии кишоварзӣ барои ферма кор намеовардагианд, аз дигар давлатҳо меоранд. Аз ҳамин сабаб дигар шаҳрвандони Тоҷикистона бисёриҳошонро қабул накардастанд. Аммо чӣ кор карда мешавад? Бародар апаҳое ки дуюм бор сеюм бор омадан натонистастен, шумо ягона роҳ охирон бор кай, яъне ки дар кадом ферма кор кардагӣ биден, дар электронни поштаи ҳамун ферма як бори дигар боз нависен ва шояд он сабаб шавад барои шумо бигӯянд ки чаро шуморо дуюмбора ё ки сеюмбора ё даже чорумбора дигар шуморо қабул накардастанд. Як ва дуюмаш ин ки бародар апаҷонои ман, ҳангоме ки шумо нағз кор мекунед ва яке баъзе вақтҳо ҳолатҳое мешавад ки бо менеҷеротон суҳбатотон хуб намешавад, ё ин ки супервайзеротон баъзеҳошон намедонанд ки миллатпараст ҳастанд, шуморо хуб яъне ки ҳуқуқҳое ки шумо дар ферма доред, ҳуқуқҳои шуморо поймол мекунанд, камтар ғазабӣ мешавед ва ҳамин чиз сабаб мешавад ки шуморо дуюмбора сеюмбора фарёд намекунанд ва ин ҳамин чиз сабаб шудагиаст ки бисёри шаҳрвандони Тоҷикистони мо ғайриқонунӣ дар Великобритания буду бош доранд ва ҳаракат кунед акаҷоно ва апаҷонои ман пеш аз ферма биромаданатон, яъне ки ҳангоме ки ба Тоҷикистон мерен ё ки аз Великобритания пас ки мебироен, ҳаракат кунед ба ҳамун менеҷери компаниятон рафта дар офистон ҳамсӯҳбат шавед ва сипосгузории худтонро баён кунед ки то шуморо оно як лист доранд дар ҳамун компания ки барои дуюм бор омадан дар ҳамун лист, яъне ки дар ҳамун бигем система бимонад ва баъзе компанияҳо яъне ки бо як намуд қоғазак ба мисли сертификат метаҳанд ки шумо беҳтарин коргар ҳастед ки то шуморо барои дуюм бор сеюм бор омадан фарёд кунанд барои кори мавсимӣ дар Великобритания. Худо хоҳад боз маълумоти пурратар барои шумо метем. Тамоми маълумотҳо Б+ группа Орифлог ё ки Ориф Лондон ва худо хоҳад иншоалло боз дар Инстаграм, ТикТок ҳам маълумоти пурратар барои шумо метем.